салом алейкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз дар бозори Коронӣ мувофиқи хоҳиши шумо ҳамин курткачҳои ҳам тирамоҳа ҳам зимистонара барои шумо навор гирифтаистем. ҳамаи ҳамин чизое ки дар навор мебинед ё нақшон 160 сомон. 160 сомон. ина ҷинсовкаи соз ё вайрон намешавад апа? ина чихе ки соҳибаш мега ё вайрон намешавад. ина ё сияҳ шамаста чанд расветка дорен апа? 2 расветка ҳа? рисункошон ҳақелана. ина чихе ки шумо дидестен ё ҳамаш ҳаста. ина расветкош ҳама мегирам. ина болода баъд пуштошона бинед шумо аҳамият дитен пуштошон. ҳар кас мувофиқи шии худаш мегира. маъқули худша. ина MX дора, Google дора, Chanel ҳастай, TikTok ҳастай. каси TikTok боша, ина Apple каси телефони Apple дошта боша, ҳати ҳамин тоғри када мегира бахша. ина ҷодам рисункаш будастай. ина MX. ана нархи ё ҳамаш 160 сомон. 160 сомонӣ. ай иҷода. ана иҷода ҳастан бо иё ҳастан. апа иё чандия? не ё безукавкош. иё 120 сомон. 120 сомон. ина марҳамат 120 сомон. ҷинсовкаи аҷиб буд. барои духтарако размери ҳамё то чандан апа? размери эскат то XL ё ана ё стандартан. стандарт. Значит, апа ёра меписем на бологио чандия на ё 200 сомон а? ё дарозош ана? Дарозош. ё 200 сомон дарозош. ина бибинед чанд қадар фасони зуран. ана бологиоша. ана ай сиёш 200. ай ҷинсовкам 200 апа. ина ҷинсовкае ки шумо мебинед 200 сомон. шумо дидесем. ана як ё дарозтаран. ина ё дарозтаран. ё 150 сомон. 150 160 сомон. ана ё. ё размерашон стандарт ай. оз ма точкадана стандарт. набинен чӣ хел фасонан без рукавкаш. Без рукавкаш ҷинсои без рукавкаш. 150 сомон ё. 150 сомон. ай чизое ки шумо дидесед ҳамаш пака ҳастай. ана чизе ки ина ози пушт чавал нишон метем. ана 200 сомон. 200 сомон пешаб гардон апа. пешаб гардоне. ина пешам мегардонам. пешаш тугма дора. хай и ҳичи надора пака гӯё ки барои тирамо ҳай. чизе ки ози ҳами шумо ҳамҷода дидестен пака ҳастай. ана и чизе ки шумо дози нишон метем. и чандай апа? 300 сомон. не 300 сомон. бинед чанqa пашми ғавс дора. и размери чанд дорем? то размери чанда дорен амира? американка? то размери чанда апа? ҳа? без размер? без размер. значит ами 60 пуша метона пушайра? ҳа? оверсайзш маънош ҳамин буда ки то 60 пуша метона ки ҳамин чиза истифода бара. капшон дора. ина барои одамое ки Россия мераванд 300 сомон нархаш. касе ки канал да обуна нест марҳамат обуна шава. касе ки обуна шудагиай якта лайк мемонен меен ҳамиҷода харидорӣ мекунед. ин дукон қарор дорад дар бозори Корбон 12 дарвоза. ин чизе ки дар шумо дар кор мешава марҳамат WhatsApp да нависен. WhatsApp да нависен кам мегирем барои шумо мепошем. ана миён барои духтарако беҳад фасон метавонед ки заказ кунед. миёш и пешошон апа ё намерезан сангош. ина сангош намерезан бо ида киса дора. ина кисачош ҳастай. ду тараф киса дора. ина даки я проверка кунем ку на прочность. ёра ё ча 180 сомон а? не блогиш 180 сомон ҷинсовка қати капшон шай. капшон шай. ҳа? без санга? бе чӣ? санг надора барои россияно будастай. ҳай болодам ҳаст. 200 сомон болода. ҳай боқи сарбаланд обод бошем. видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунед. касе ки даставка дар кора бинависад. худоҳофиз.